тамошобинон, ба тамоми дӯстон ва ба тамоми он нафароне ки ин лаҳзаҳои эфири мо баъзеҳошон дашном мекунанд ва ё мехонанда ҳар як комментариҳоро хондисиян, баъд зангам мезананд, баъзеҳо занг зада мақсад гапҳои ноҷоз гап заистияншонанд ва ё дилшикаста мешаванд ва озурда мешаванд. ба ҳамин хотир мегӯянд ҳар як нуқтара ҷову маконешай. ҳамун чувошон дар дастшон баъзе аз ҳамун гуфтугӯ гапҳо ахлоқкобако кофтукоб додир омадагианд. ҳамун одамо да гуфтанем ки мард шен, як бор мардона рафтор кунен, як бор ай хитон пурсен, ай назд ҳамин хе дар хитон ҳамун чашмотона пӯшену савол тиен ки шумо дар ҳамин ҳаёт киен хитон? дар ҳамин ҳаёт шумо киен? чӣ ба загрузка шидесай? сар шидагӣ нестае эфироли? намедонам вайфайли корхонаи мо может ягон проблема дора барои ҳамин. Может вайфайли корхонаи мо ягон мушкилие дора барои ҳамин мумкин загрузка шидесай. ҳамин шумо гапҳои мана фаҳмидасе ман дар чӣ бора гап заистам? ку ҳаминҷа нависонен ҳамин овозои ман омадестай бародаро? ҳаминҷа як бор нависонен ку ҳамин овозои ман омадестай? ҷа нависондесиян ки загрузка шидесай мечаспа. Овозом омадестай? Гапҳома фаҳмидесен? ҳова зинда бошед. Марьям ай бист интернети хитай гапҳома гирезондӣ. Зинда бошен, зинда бошен. умуман хизмат доранд ҳамун як гурӯҳ таксисто барои мардум, барои миллати тоҷик хизмат кардесиянд. боз новобаста ҳамун хизматошон бо гап фаҳмидесиянд, бо ҳамун қадар ҳақоратшон кардесиянд, ҳамун қадар мисол ана додар конкрета часпидӣ. чо мечаспида боша ин? роди вайфай созаю? олиам часпидагиай? бародаро хеле қати мазза намекуна эфир кардан. Чӣ ба часпидестай охи? Боз соз шид. Соз шид, а? Чӣ ба вайфайли корхона чӣ дарде задаша? ҳамунҷо тасаммусоти ман намед. Соз шидаку? меха яхтате памон яхтате хало. хеле қати уқад. Границаи Челябинск, Тройск. Баъд баъзе бачаҳо через чӣ рафтисиян? Астрахан. ҳамуҷоҳодам проверка ҳастай, не ки камтарай. И хеле ки дар Азеркия и хеле ки дар Орску ҷоа и хеле проверка нест. Азеркида вапше намондесия. А дига ҷоҳошда мондесияну. Телефонта як бор довгардон. Довгардониш чиай? Телефонта мега як бор довгардон кун. сар додесиян проверка кардан. Дар Челябинск уҷо сар додесиян о. Дар Челябинск уҷо сар додесиян. Як мечаспа. намедонам вайфай чотка кокеса интернет ҳастай, связ ҳастай. Барои чӣ часпидесай манам намедонам. агар безеби бад часпидеса боша накунам эфира кушум бародаро. Мечаспи. хел боша бародарои азиз, и эфир ки нашуд соз шуд гап зане овозам дест. Тамомо шудед ҳозир. Исмоил лабай ака Исмоил я телефон буги барои эфир. Мешава иншааллоҳ.
мешава, иншааллоҳ мешава ҳамаш, иншааллоҳ мешава. бародарон нашидаста боша, хай эфира мекушем, бисёр часпидаста боша, пагоҳ эфир мекунем, тагда меша, пагоҳ эфир кунем, розиен ҳама, тайёр шем, пагоҳ бега барвақтарак иншааллоҳ.